салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯза навори мо мешавад паплинои 90 сомона ва 100 сомона. Бисёр мепурсиданд ки ай шумо чӣ ба 90 сомон нест духтарако. ҳозир ма шумода нишон медиҳам ки 90 сомона анами намудай. Диден ира сангаш нисбатан камтаракай. Материал ҳавай материалай. Ина бо хоҳиши бисёре аз шумо мо 90 сомонаам пешниҳод кардаистем. Нигоҳ кунед, сангаш дурдуракай. Хулас санги хамилёни тозаи материал фасонай, фақат ки сангаш кам расходшидагӣ ҳаст. Аз анами ҳисоб 90 сомон. Манаям ина нигоҳ кунед. Инаминам 90 сомонияй. Мана касседа ки дар корай нависед. Та охири навора тамошо кунед. Ма шумода 100 сомашам нишон метавонам. 100 сомона материал овода метавонед ки дархост кунед. Инаира ма 100 сома нишон дода будам. Ҳозир боша и 90 сомашай. Сангаш кам таракай. Мана ишам ҳамихел. Касседа дар корай нависе 90 сомон. Аз ди либос боло гиред, баъд равон мекунем. Я либосаш 90 сомон. Ина марҳамат. Ина сангош. Ай монде ким ҳами 90 сома монам. Бад нест, хушрӯай. Вайош сангош. Мана ина намудам 90 сомон. Мана диден духтарако. Ина мучам 90 сомон. И сангаш бисёри бад омадаги ай бою. Майлаш барои шумо метиҳем 90 сомонда. Духтарако гули хушрӯи дига наминай. Инам 90 сомон. Аз ду либос боло равон мекунем. Марҳамат, метавонен дархост кунен. Доставка дорем. Сифати материало монда гап нестай. Сифати аз ҳама хубай. Качествошон ғавсаки фасонан. Мана нигоҳ кунен. Ҳамаи ҳамино материалои фасон, сангои хамилён. Нархаш 90 сомон. Яке бисёриёш яктаи мондаги инами зардо яктаиян духтарако. Ба назар гиред, мо барои проба 90 сомона санг задем. Барои бисёр пурсида будан. Мебинем агар шава, савдо рава, бо 90 сомона пешниҳод мекунем. Барое ки мо асосан клиентҳо хучон мегӯянд ки санги бисёр боша, санги кам не, варианти арзон не мегӯянд. Барои авай мо намезадем ҳам хели 90 сомона. Вале аз сабабе ки бисёр навистем ки 90 сомона видео кунен, марҳамат, метавонед интихоб кунен. Ина игулам хушрӯай. Ина рамашкаям 100 сомонаш буд. Ҳозир иҷада ма 90 сомаша шумода нишон додистам. Санги камша. Аз и ду намудай. Мана хоҳишмандо, марҳамат, дархост кунен. Доставка мекунем. Ана ҳозир бояд гули дига ҳам аст. Ине гул ҳам хушрӯ гули фасона қиматияй. Майлаш барои шумо шида. Мо ира санги 90 сома задагиам, яким як донай. Барои проба. Чӣ хеле гуфтам барои пробаяй. Ана аз и пас 100 сомоҳоша. Ана ино духтаракои азиз 100 сомонаен. Аҳамияти 100 сомонаш сангаш ҳам наздик задагиай, ҳам бисёр задагиай. Мана ино ҳамаш 100 сомон як либосшай. Аз ду либос боло равон мекунем духтаракои хушрӯ. Мана игили фасонакай. Марҳамат, метавонен дархост кунен. Мана аз и ду рангай. ира нақс харида будан. Марҳамат, бо дубора игили новинкара барои шумо санг зада распродажада мондем. Ё 100 сомай. И тарафаш ҳамаш 100 сомонаан духтарако. Нигоҳ кунен. Аҷоибот фасонакан. Ина игилам хушрӯай. Гили аҷоиботай. Новинка. Мана дер накунен. Аз ду либос боло равон мекунем. Мисол я либос 90 сома гиред, я либос 100 сомона. Ана ба духтарако инами беҳад қимат буд. Медонен материали қиматии фасон буд. Ҳозир овардем барои шумо 100 сомонада пешниҳод кардистем. Метавонен ки дархост кунен ба ҳазур. Мо доставка мекунем. Доставщикмон занакай. Духтаракои бисёр мепурсанд ки бо дасти мардак равон мекунед ё занак. Хулоса дилтон пур боша. Доставщики мо занакай духтаро. Метавонен рақамотона нависен. Иша бинен чӣ хушрӯчае. Мана ино ҳамаш 100 сомона. Нигоҳ кунен духтаро. Гили фасони дигар. Ино ҳамаш 100 сомонаян. Мана
ҳамаи ҳамиёе ки ман нишон додистам 100 сомонаян. Анака умедворам ки фаҳмидем ки 90 сомона аз 100 сомона чӣ фарқ дора. Барои бисёр менавистанд рости гап. Ҳамин қадар баъзе одам мефаҳмондам ки санги мо фарқ кунанда. баъзеҳо намефаҳмиданд. Барои аввал ман имрӯз кӯшиш кардам ки ҳам 90 сомона нишон диҳам ва ҳам 100 сомона. Каседа кадомеш ки мақбул шава, марҳамат метавонен дархост кунен. Мана диден. И бо санго аз пеш фасони бадай. Лекин материалошон фарқ намекунад духтаро. Сифати материалаш ҳардушам як сифат аст аз мо. хушрӯи сифатҳои нағза мо пешниҳод кардагем. Ина. И бо дигар рангаш. Духтарако бисёр мегиранд. Мана гилои хушрӯ. Бо ҳамин навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Саломат бошед. Хайр.